назирмад мусоев ҳунарманди шинохтаи тоҷик дар синни 70-солагӣ аз дунё даргузашт. маросими дафни ӯ имрӯз 16 май дар шаҳри душанбе баргузор шуд. ӯ дар даҳҳо филм дар замони шӯравӣ ва дар замони истиқлол нақш офаридааст. қурбон собир ҳунарманди тоҷик ва яке аз дӯстони мусоев дар суҳбат бо радиозодӣ гуфт ӯ аз ҳеҷ беморие шикоят надошт, вале сабаби маргаш сактаи қалбӣ гуфта мешавад. Сафар Ҳақдодов, раиси иттиҳодияи синамогарони Тоҷикистон, мегӯяд Назирмад Мусоев соли 1985 пас аз нақшофарӣ дар филми «Ӯ маро хуш дорад» маъруф шуд. ӯ ба синамои мо ҳамчун як чеҳраи киноӣ ворид шуд. чеҳра ва садои зебояш коргардонҳоро мафтун карда буд. дар солҳои истиқлол ҳам хеле фаъол буд. ҷавонҳо ҳамеша ӯро барои нақшофарӣ дар филмҳо даъват мекарданд. беғараз буд, ҳатто нархи нақшофариро намепурсид. аз ӯ касе ҳарфи нохуб нашунидааст. ҳамеша табассум дар лабаш буд. ҳар рӯз сари кор меомад ва дар кинову дар театр фаъол буд, гуфт Сафар Ҳақдодов. Назирмад Мусоев, ҳунарманди халқии Тоҷикистон, корманди театри давлатии ҷавонон ба номи Маҳмудҷон Воҳидов буд. намоишномаҳои панҷзани Хоҷа Насриддин Тарма аз ҷумлаи саҳнаҳои театрӣ буданд, ки дар 2 соли ахир ӯ дар онҳо нақш бозидааст.